интиқоди Рустами Эмомалӣ аз кори ширкатҳои мобилӣ. Ӯ барои ислоҳи камбудиҳо муҳлат дод. Рустами Эмомалӣ шаҳрдории Душанбе зимни ҷаласаи ҳисоботӣ аз фаъолияти панҷсолааш дар баробари дигар мушкилоти пойтахт ба сифати хидматрасониҳои ширкатҳои мобилӣ низ дахл кардааст. муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни баррасии фаъолияти ширкатҳои мобилӣ гуфтааст: хидматрасонӣ дар ин бахш ба таври зарурӣ ба роҳ монда нашудааст, хабар медиҳад дафтари матбуотии шаҳрдорӣ. хидматрасониҳои ин ширкатҳо ба таври зарурӣ ба роҳ монда нашудааст ва рӯнамоияшон аз ҳадду сифати фаъолияташон бештар мебошад. шаҳрдории Душанбе барои бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дар кӯтоҳтарин муддат ба масъулин дастури супоришҳои қатъӣ додааст. интиқоди муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳолест ки ҳамарӯза сокинони кишвар аз ҳадду сифати хизматрасониҳо, махсусан суръати заифу нархи гарони интернет дар кишвар шикоят мекунанд. ҳоло истифодабарандагони шабакаи интернет дар кишвар зиёда аз 4,2 миллион нафарро ташкил медиҳад.